бисёри нафарҳо мегӯянд ки мо регистратсия дорем, патент дорем, номшон таҳти назорат қарор дорад, запрет ё депортатсия надорем. проверка кардаем. Пешакӣ раҳмат. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як информатсияи нав оиди як мақсад масъалае ки ба муҳоҷирон тааллуқ дорад ба маълумоти шумо мерасонем. лайк монда гӯш кунед. хоб нафарҳое ки мехоҳед бифаҳмед запрет аз Россия дорен ё ин ки не, номери WhatsApp мебирояд бинависонед, проверкаи запретҳо мекунад. мавзӯи асосии имрӯзаи мо як нозукие ҳастае ки бисёри нафарҳо ин чиза аҳамият наметиҳанд ва бисёри нафарҳо савол метиҳанд ки барои чӣ номи мо дар рӯйхати таҳти назоратшавандаҳо дар Федератсияи Русия баромадагиай, яъне рӯйхати 630 000 дар назар дорем. бисёри нафарҳо мегӯянд ки мо регистратсия дорем, патент дорем, трудовой договор дорем, лекин номон дар ана ҳамон рӯйхат ҳастае. ҳукумати Федератсияи Русия барои ин гуна нафарҳо қайд карда гуфт ки ҳар касе ки то ҳатто аз симкартаҳои мобилии худшон қарздидор мебошанд, ана ҳамин ҷиҳат метавонад ки ному насаби шуморо дар ҳамон чорни ворид кунад. яъне ягон нафари шумо ба ному фамилияи худтон симкарта харидорӣ кардагиен ва ҳамонро қарздор карда партофтагиен. мумкин дар солҳои пеш ҳамин корҳоро карда бошед. танҳо регистратсия ва патенти трудовой договор ин қонуншиканӣ нестае. қарздидор будан, наспоридани ҷарима, ана ҳамин симкартаҳоро ба номтон гирифта қарздор кардан, ин чизҳо ҳамаш нарушения мебошанд ва шумо ӯҳдадор ҳастед ки дар гузашта ҳамин корҳоро шидагӣ боша, ҳозир проблемаҳои худтона, мушкилиҳои худтона дар чӣ бахши соҳае ки набоша ҳал кунед. ва хотире ки вазорати корҳои дохилии Русия ба ин 630 000 нафар шаҳрванди хориҷие ки номшон таҳти назорат қарор дорад, ҳозир муҳлат додагӣ ҳастае то рӯзи 30 апрела ва ранги 4 спискаи 120 000 ҳар касе ки мушкилиҳои худша ҳал намекунад, баъдан мегиранд депорткунира сар мекунанд. бародаро, ба ҳамин хотир боэҳтиёт бошед ва аз паси ҳалли мушкилиҳои худтон бошед. мо хостем ҳамин нозукиҳоро барои шумо бифаҳмонем, махсус қарзи симкартаҳо. ин проблемаро ҳам ҳал кунем, бародари азиз. комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳем ки границаи Қазоқистон биред ва биёед ҳуҷҷатотонро аз нав бикунед. номерошон мебирояд, занг занед, аз номи мо қадишон суҳбат кунед. Малаев нависонда. аз шумо як савол дорам. ман зан ҳастам. ду фарзанди хурд дорам. 3 сола ва 1 сола. ман документ надорам. 19 октябри соли 2024 омадагӣ будем. ҳозир 4 моҳ мешавад омадагиён монда. рафта метавонем ба Тоҷикистон. илтимос барои розигии Аллоҳ ҷавоб диҳед. ҷазо намедиҳанд барои ман. шумо мигратсиони картаи работақати рафтагӣ бошед ва тӯли 4 моҳ бе ҳуҷҷатҳои зарурӣ гаштагӣ бошед, албатта ки вақти дар таможни контрол ҳуҷҷатҳоро аз шумо агар талаб кунанд ва шумо пешниҳод карда ки натонед, метавонанд шуморо запрет на выезд бикунанд. Навалов нависонда. салом акаи Сорбон. саволи мада ҷавоб медоден хуб мешид. аз золотая корона қарздор бошем. ай Россия бе проблема омада ба Тоҷикистон. қарза наспоридем. 1 сол шид қариб омадан мона. мо ба Россия рафта метавонем ё не? запрет ё депортатсия надорем. проверка кардаем. пешакӣ раҳмат. агар проверка карда бошед, бале метавонед рафта. лекин дар куҷо проверка кардаантон, тамоми линияҳоро проверка кардаантон маълум ки боша, баъдан метавонед ки ба дили пир сафар бикунед. лекин дар чӣ ҳолате ки набоша, ӯ қарзи гирифтатона пардохт кунед, чунки имконият ҳастае дар суд метиҳанд ва баъдан через суд мегиранд. Нуралиев нависонда. патент ҳаст, кор мекунем. трудовой договор накардианд. граница бире мешавад. ай сар патент кунем дар рӯйхати сиёҳ биромадай номон. аз сабаби ҳамин надоштани трудовой договортон мумкин номтон баромадааст ва шумо як бор граница перескат кунед, трудовой договорам бикунед, бародари азиз. ҳамаи ҳуҷҷатҳои заруриро бикунед. як нафари дигар нависонда. 2 моҳ шидагӣ аз Россия омадагимда. рафта мешавад. агар ки мигратсиони картаи работақати баромадагӣ бошӣ, бале мешавад. ҳокимов нависонда. 4 списка гуфтӣ. 120 000 тамом шид. ягон гап нашид. бо 620 000 сар шид. ин гапҳо ягон маъно надоранд. илтимос, ягон ҷо кор кӯ. мумкин ман шахсан дар як рӯз аз баъзе эътида бисёртар кор кунам ва 120 000 тамом шид. ҳозир дидестем чӣ хеле рейдо сахт шидагиянд. дидестем ҳама ки чӣ хел мардум агардондестанд ва ин 620 000 гуфтагирам ба монанди ҳамувай. муҳлатш ки ба охир расид, якта депортатсия кардана сар мекунанд. Алексеев нависонда. салом акаи Сорбон. ростай меган синни соли хизмата то 28 шидагиай.
Не, бародари азиз, рост нестай. Чӣ хеле ки буд, ҳозирам ҳамун хеле. Саидов нависондай. Ассалому алайкум ака. Созӣ, ду кӯдак дошта бошӣ. Закс не. Ҳеҷ намекуна. Дар бораи хизмати ҳарбӣ яъне дар назар дорӣ? Не. Вақте ки закс ҳам надошта бошен, агар ӯ фарзандо ба номи шумо ки ҳастанд, аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастед. Як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум бародар. Аму 630,000 гуфтӣ. Дар кадом сайт шона пурра бугӯша. Пешакӣ раҳмат. Вебсайти Вазорати корҳои дохилии Россия гуфтем бародари азиз. Аму сайта буфаҳмед хутон агар медонед номтона тафтиш мекунед аз амунҷо. Як нафари дигар нависондай ассалому алайкум. Агар премент паспорт кунед дар аэропорт мегардонанд, илтимос ҷавоб нависед. Яъне ки ном фамилия иваз кардан, паспорт иваз кардан ё суроки паспорт бучидан, ҳамаи ҳамин чизҳо бародари азиз як пурсупос дора барои худ ки ба чӣ сабаб карден шумо. Аз шумо метавонед ки ному фамилияи пештарафдагитона сурат гирен паспортона ё бучидани сурокша сурат гирен. Умуман бе ягон сабаб, бе ягон нарушения дар Россия вуҷуд доштан бигӯем ки мо ҳамира иваз кардем, ягон нарушения намешавад. Ба хотире ки бисёри нафарҳо ному фамилияи пештарашон мисол запрет дора ва ному фамилияро иваз мекунанд ки айсари нав вориди Россия шаванд. Як нафари дигар нависондай. Дурӯғ мегӯӣ гапот. Дурӯғ бошад чӣ тамошо мекунӣ охӣ? Ягон касра баста наоварда канали мо. Як нафари дигар нависондай. Салом сорубон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ. Ҳозир сар шидаи меган файрод кардисанд. Рост бошам мегам. Рост нест бародари азиз, аз 1 апрел сар мешава то 27 мая давом мекунад. Зиндаву сарбаланд бошед. Барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мегардонем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.